ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуме ки дураи ватан ҳастем ва нафароне ки моро ҳаррӯза тамошо мекунед. Имрӯз 14 январи 2026 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. мо навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Торикистона пешниҳодтон мекунем тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, яъне ки чизе ки барои реклама доред, метавонед дар WhatsApp 99 97 ахиршай муроҷиат кунед. Прямо Саудо ТВ дар хизмати шумо. имрӯза наморда ҳастай хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ арзон аз ҳар як гӯшаву канори Торикистон. Нарх наво аз 75000 сомон сар мешавад. дӯстон, иншоалло ки хонаҳо гарени арзонанд. як талайк монед, дар канал подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Торикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. як хона рӯй кардан. хона дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалабод, деҳаи Меҳнатобод. 3 дар хона дора ва 7 сотиқ замин дора. дӯстони азиз, 90000 сомон нархш. мега ки 90000ш мегем, иншоалло бо муомилаш мекунем. иборат аз 3 ҳуҷра. дохили хонаҳо ҳамаш обш мегам. 3 ҳуҷраш 70 квадратай. хонаҳо 3/6ан. ов свет ҳастай дора. масъалаи мактаб наздикай. хонара ба лой сохтан худи ҳамин сол, соли 2025, яъне ки нав сохтан, як моҳ нашидай. савдош мекунанд. дӯстони азиз, бо нархи 90000 худо хоҳад бо камтар муомила доранд. кадомитон эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, марҳамат занг бизанен, масиҳат карда бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дар ноҳияи Дӯстӣ, участкаи Қубодиён, замини 20 гектараҳода қарор дорад. бача азиз, ҷамоати Деҳқонобод да қарор дорад. дӯстони азиз, хона хуб обши 3 дар хона, масоҳати замин 8 сотиқа ташкил метиҳад. банияи дарона дора, об свет ҳастай, документош ҳамаш 100% ҳай. ошхона, оғилхона, анҷумхона, ҳуҷҷатхона, бания, кухни, 3 дар хона, 8 сотиқ замин, об свет. хулоса бо шароитҳои бениҳоят хуб, зиндагии орому шоҳона. 330000 сомон нархш. метавонед далши маълумотша рақамҳои ахираш 3497. вақте ки занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликӯл, участкаи Қубодиён, 20 гектараҳода қарор дора, ҷамоати Деҳқонобод. далши маълумот занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиред. дӯстони азиз, хонаҳотона видеонавор карда рӯй кунед, ё ки рафта худмон аз пеш навор кунем, бо хуб мешавад. вақте ки аз пеш навор кардем, отдельни мегзорем, аммо фақат харидории конкретни тамошо мекунаву падилиса бисёр мешавад. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқул,
8 сотиқ замин, 3 дар хона, арзиш 140,000 сомонӣ. Гирдаш маҳкам. Якум хона 6 ба 3, дуюм хона 5 ба 3, сеюм хона 6 ба 3, алохона, гандумхона, баня, дарахтои мевадиҳанда, обсвет дора. хона лойдевол сохтагӣ, соли 2015 сол. мактаб, духтурхона дар наздикиш аст. масҷидам мақсаду қадар дури нестай. ҳуҷҷатош садфоиза. нарх 140,000 муомилаш қатӣ. кредит намешава, алиши вариант нест. фақат суми зинда 140,000 сомонӣ. занг бизанед, маслиҳат карда бигиредш. хоб дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯши арзони замонавӣ беҳтарин. видеора камтарак давондем бачаҳои азиз. хоб хонаи назди ҳавлигӣ ов дора, свет дора, гирдаш маҳкам кардагӣ, барои агародкорӣ ҷой мондагӣ, баъри хона боз барои агарод ҷой мондагӣ, дарвозаи фасони замонавӣ часпондагӣ. просто ҳамин акада занг занем бачаҳои азиз. гарени баъд важная сумуш дар кора. и хеле шароитҳо дӯстон ҳамин редка мешавад, медонен. просто зури баъд ғалтида ҳам якада сум дар кор савдош мекунад. хона дар ноҳияи восеъ, участкаи диржин, об свет, 240,000 нарх. 3 дар хона, 4 сотиқ замин. рақамҳои дастӣ ватсап мегзорам, занг бизанен. хона дар наздикии мактаби диржин, магазин, масҷид ҳаст. дарахтои мевадиҳанда дора, ҷои ободай. 3 дар хонаи 3 ба 5 ва калидори 3 ба 5, кухни, баня, ҳоҷатхона, алохона, калидор ҳамаш хулоса ҳастай. ба района дусомона роҳай дӯстон. ина марҳаматхонаҳо, падабҳои тайёр кардагӣ, такси сешка кардагӣ, монтажи фасони замонавӣ кардагӣ. дар дохили хона баня дора дӯстон азиз, калидори фасони замонавӣ дора. ина 240,000 сомонӣ. занг бизанен. наздикии райони ноҳияи восеъ дӯстон, ӯ қадари дури нест. наздикии трассаи калони кӯлоб восеъ. ина занг занем маслиҳат кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар пушти заправкаи Фирӯз, деҳаи Тубек да қарор дора. 3 дар хона дора, 3 сотиқ замин дора, 345,000 сомон арзиш дора ки бо муомилаи соз дора. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапша мегзорам, занг занед. хона ремонтҳои хубу замонавӣ бо лойблок сохта шуда аст. кухни дора дӯстон азиз ва анҷомхона, аз ҷумла баня дар дарун. термикс ҳастай. хуб термикс ҳастай, об ҳастай, ҳамавақта ҳастай дӯстон азиз. ҳоҷатхона дар берун, ҳавлӣ ҳамаи шароитҳоро дора барои зиндагӣ кардан. нархиш 345,000. боз муомилаи соз карда мешавад, яке арзон мешавад. камтарак муомила дорад. беҳуда занг назанед. илтимос фақат сериозиётон. 345,000 сомонӣ. ду рақам боша, занг бизанед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ шашум астае ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати чӯянгарон, деҳаи Шарифобод. 6 дар хона, 6 сотиқ замин, 480,000 сомон. нархиш дӯстон азиз. хона мега дуошиёна мебошад. хона дар ҳована дора, кухни дора, ҳоҷатхона дора, дар дохил мебошад. ғайр аз ин мега хонаҳо времянка ва магазин, криша дора бо масоҳати 24 квадрат. времянка, коробка ва бекриша мебошад. дарахтони мевадиҳанда дора, об дора, агарод дора, ҳамаи шароитҳоро деҳа дора дӯстон азиз. нархиш 480,000 сомонӣ. боз маълумоти иловагиша занг бизанед. як бор дига мегум. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати чӯянгарон, деҳаи Шарифобод. 6 дар хона, 6 сотиқ замин, 480,000 сомон. муомилаш қатӣ. ремонтош беҳад фасон кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тайёрай. рақамҳои соҳибмулк ахириш 11-37. занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. дӯстон, лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед. кадомитон моро тамошо мекунед, ҳамин тарафи дасти чапа бинед, лайк мондагиай. лайкотона гузорен. ҳаст нафаре ки бетарафанд. конкрет мегум бачаҳо
мешнаванд. Саудо ТВ мега ки бародар лайк монен, ито лайк монӣ систай. این کانال دوستان با منفعت همه ما و شما دستگیری کنیم بهترین میشود. میگذاریم با هفتمین خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است که مساحت 8 سوتیق زمین داره و 3 حجرگاه کردگی. ناحیه دوستی جیلیکول طرفی سرخ تاگی کوه قرا بوریو دا قرار داره. 8 سوتیق فرمای کوهنه میگم مساحت میکنیم. مساحت زمین 8 سوتیقه 3 حجره درست عزیز. نشد نرخ 115,000 سوم باز معامله سوز کرده میشه. سروش نایبت رقم آخرش 800 صد زنگ زن از دومی کانال ما سعودو تیوی. هر روزا پشتی نوار داریم. اگر که خطا نکنم امی 70% خانه ها دوستان هر روزا سعودوش هستن. ای طرف روی کیسه سببی سعودوشه اولش خداوند بعد دوستان شماین، چون که دستگیری میکنین، پدیلیتسا میکنین، دوست و برادرتون روی میکنین، خانه خرود روی میکنین، بهترین کارو میشه. از همتون سون راضی هستیم. میگذاریم با هشتمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه نزدیک حولگی نوبتی است که 3 حجرگاه مساحت 6 سوتیق زمین. خانه در شهر کلوب کوچه عمر خیام ده قرار دارد. 280,000 سومانی نرخ دارد. فروشی در شهر کلوب 3 در خانه با کلیدوری کلان 6 سوتیق زمین. حجت های خانه میگه سطح کلوب کوچه عمر خیام خانه رقم 126 کنیچکه مرشورتکه 7 سیوم خانه زنگ بزنین. 280,000 سومانی انشاءالله که معامله سوز کرده می شود. همین شخصیت گرین ادرس را زور نیسونده. خشو به حالی نفرایی که خانه روی میکنن خیلی ادرس را پر روی میکنن مردم میفهمه که خانه کی شده چخیله کدام حالت است. همین برادر اگر ویدیو نوار میکرد با زور میشید، چون که نوار زنده دوستان فرقیتی کلان داره چه صورت خالی. این همین خانه دوستان. میگذاریم با نهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. 75,000 سومان خانه نزدیک حولگی 3 حجرگاه 12 سوتیق زمین داره. این همین حالت سودا می شود. ناحیه مومین‌آباد خوجالیشوده قرار داره. خانه قرار داره در ناحیه مومین‌آباد دهه خوجالیشوده قرار داشته است. 12 سوتیقه 3 در خانه داره. 75,000 سومانی نرخ داره. خانه همین حالت نشکاتور کردگی تگش و فیلم استیاش کم کردگی کریشای فاسون. خانه را فکر میکنم که کانت پیشتر ساختگی ای خیلی سوم در کار 75 تا موندن با معاملهش قطعی. از دومی کانال ما زنگ بزنیم بچه‌ها. نوار جنبس شید. همین نوار دا یک لایک کنین در کانال هوزی پادپیسا سکنین. خانه زمین ماشین کوارتیر چیزی که برای رکلام دارین روی کنه خدا خدا رکلام پسند کده پیشنهادی خیدران میکنیم. کانال 2 ساله کانالی کلان زنده و سربلند